як гарда ки ҳамун хоки ҳамун ватани хитона дар об андозен, ҳамонро бинӯшен, ҳамун табтон акбан ҳамун хирагӣ меравад. برای حاجی مرزای تاجیکستانی مولای صوفی قبرپرست درباری و همچنان طاغوتی این است که از الله بترس، از الله بترس. ибни сино як гапи зебо гуфтаед, табиби машҳур маъруф мега агар куҷое сафар кардин бо худтон хоки ҳамун ватантона бигиред, як миқдор хок бигиред. агар мабодое яке мазатон гирехта табтон дар ҳамун кадом ҷое рафтин хира шид, як гарда ки ҳамун хоки ҳамун ватани хитона дар об андозен, ҳамонро бинӯшед, ҳамун табтон азбан ҳамун хирагӣ меравад. توبه بکن، توبه نصوح از این سخنان شیرکی توبه بکن. در کجای کتاب الله و سنت